ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, сог саломат ҳастен. Бародарои азиз, аз ҳар якояки шумо хоҳиш мекунам ҳамин навори моро паҳн кунен. То есть понятно, что дар уҷак видно нестая. Аввалш ки бародарои азиз, ҳамин суратҳои мошина диден, суратҳои мошин меброя, ҳамин бародаро чун нимкола метованд. ҳамин бародарои азиз, мошин дар номи як бародари дига кардагиянд. агар бибинен бародарои азиз, мо ина ҳамчун инсон, ҳамчун бародар аз пештон мегзарем ки мардакои хуб, инсоф ҳам дар корай. ҳамин инсоф як чиза меганда, инсоф дар корай. абача вақте ки мошина дар номи як каси дига кардагиен, дига намедонен мошин дар номи кияй. светофора маҳанно кардани мегзарен, пешходани лӯбои хел мефуратон мегзарен. ямайда каме инсоф кунен да. ҳақиқат тоҷӣ гуфта, бародар гуфта, то ин рӯза дарозас надодан. ягом чиз накан, агане ки ҳамин мошини тра, ҳамин 014 тра, гарант чиқатин ҳамин 6 секунда меқапан меорантон, бо проблематон мекунанд. мардакои хуб, бародарои азиз, кадомит ҳамин шофёра ҳамиёра мешносен, ина аз пештон мегзарем ки бародаро ба хотири мусалмон, ба хотири тоҷик будан, ина аз пештон мегзарем ки бесовести бад нашен. мошин дар номи як бародари ма, бародари раднои ма. абача чияи шумо неужели ба ҳамин дараҷа шумо беинсофӣ кунен? ҳар рӯз ун мардак да штрафо местай, шумо ман намедонам курел кор мекунен, ман намедонам питса мебарен, дига намедонам шумо чӣ мебарен миёрен, чӣ бурдан овардани шуморо намедонам. дар ягом ҷо хеле ҳар рӯзи чио меистай, штрафо меистай. мардакои хуб, ҳамиёран мешава ки ҳозир бигири ҷошта бигири чиш кунем, бигӯй бухай хитон медонен, ҳамин ситуатсияро медонен ки вақте ки мехапан меорантон бо проблематон мекунанд. ну чӣ дар кор ҳамин коро, бародарои азиз? ну ҳар каса айрӯи одаму одамгарида биброен ҳамин мардакда связда ҳамин номерои ҳамин акай биброен, ҳамин связда биброен, ҳамин бародарда барен мошинтона снимат кунен, дар номи хитон куненш, баъд штрафша платит карда мегирен. абача хай як бор боша, ду бор боша, се бор боша, ну уже слишком бад рафтестай да. бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ҳамин навори моро паҳн кунен, илтимос мекунам. ба худо ин тари бевиҷдонӣ шаку бародаро навдидестем. ҳозир агар бигири битиш млесада бигӯй мехапа миёраш, баъд мега ки ана тоҷик хелӣ кард. но шумоам бояд бачаҳои баақлем, бояд бифаҳмем. ё сағиро бафҳмем ки дига намеган ки и айгиҷо омага боғи падарашвори мерава мевайсе, ё бафҳмем ки дар киҷое ки нами дастафка кор мекунанд. барои мезанаш камера дига одамай, бо камера мезанаш вообще дига одамай. бародаро, ба худо қасам, ну одама хуб ёфтен, свори бадаш нашен. угониш мета, шумо хитон медонен чӣ мешава оқибатон. дар кор нест бародаро, шермардо. баъд бародарои азиз, хоҳиш мекунам аз шумо ҳамин навори моро паҳн кунед, лайк монед, комментария бизанед. шербачаҳо, ин ай бародари дигаш гум шидагиай тӯли чанд кашид хонашон занг намезанад. мардаки хуб, занг биза, хонатон занг биза. ҳамун кампирио чара алахон кардагӣ. мардаки хуб, шумо чӣ хелиен, ман ҳайрони шумоям. мардаки хуб, занг биза, ура гавза брай пай коро чӯкое мекунӣ карда меги. абача нахо ки ай пишита синдики ки иқрак бидӣ, иқрак ними қарак бидӣ, гирифт калонат кард, нимтаримтарӣ карда, болои дист гирифт калонат кард, ай пиштиту шаво хов накард, рӯзо хов накард, гӯҳ шуш тоза кард, имрӯз калонаш кардай фоидат нарасидесташ. но хатия залалта нарасон, хатияби залалта як зангш биза, бигӯ очаҷон, ма зиндаям, кор накестам, ё ки кор кардестам, зан дорам, инами занам сумома хӯрдеистай, ё ки хай хатия зангш бизам, ура ҳам бечораро ҳам хелиш бигӯ. фарзанддор шудӣ, баъд мефаҳмӣ ҷура. фарзанддор шудӣ, оз сағира мумкин мара тамошо кунӣ ва агар дар қайди ҳаёт, худо кунад ки дар қайди ҳаёт бошем, баъд мара тамошо кунӣ, баъд мегӯӣ ки ҳо якам гапҳои сахт мегуфтай. не, ма гапи сахт намегӯм ҷура. агар вақте ки фарзанддор кишидӣ, анами хел сироқат накардам, баъд мегӯӣ ки обо ҳамин якамара рост мегуфтай. мардак хуб, занг биза, як кампирио чада, як гап за,
тамом ҳама 100% бара боядим биям кору бород буша ну занг биза хатя як ҳафтада 3-4 бор занг биза 2 бор 3 бор хатя зангш биза бугу акнем бародари азиз шумо хиёл мекунед ки кору ҳамаш просто така ҷавоб метем ба худо қасам ҳамача 9 моҳ дар батнаш гашти хуб азобш додӣ хуб бихуб азобш додӣ бечорара ҳамин хеле аст ҳамин хеле аст таваллудит кард калонат кард имрӯз ҳамача и бояд айти агон фоидааш бираса и замони ҳозир время иштае ки ту бояд нигаҳ биниш кунӣ ту бояд нигаҳ биниш кунӣ на ин ки тамом ёфти ягон лифтика дар барат ёфти биррафти туғрия кампирио чоли мешава намешава ҷура вақти ай дасташ додӣ дигар намешава барои анқа гапа зиёд намекунем додарҷон дар ҷое бошӣ набошем занг биза хонатон худо нигаҳбонтон боша.